салому дуруди бепоён ба шумо бинандагони азизу арҷманд. илтимостон мекунам, илтиҷотон мекунам. дасти мара бигирен ҳамин бача. шахсони хайрхоҳ кӯмак таваккаданем худованд. ҳадорам сағирам хумайз мекунам, дига ҳеҷ ка надорам. чӣ гунае ки дидед талбандагӣ ё ин ки гадоӣ аз дунёи воқеӣ ба дунёи маҷозӣ кӯч карда талбандагони интернетӣ ва таблиғи гадоӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ махсусан дар ютуб рӯз то рӯз афзуда истодааст. шумо дуруст гуфтед. ҳоло ҳамин гадоизатсияи шабакаҳои иҷтимоӣ дар ҷараён аст. агар мо як бор мавриди таҳлил қарор диҳем ҳама он масалан ютуб каналҳоеро ки ба таблиғи намоиши наворҳои гуногун машғул ҳастанд, як чиз ба хулоса омадан мумкин ки мутаассифона таблиғи ду чиз бисёр авҷ гирифтааст. якум психологияи талбандагӣ, дуюм психологияи нолидан. ҳамин ва аҷиби кор ҳамин аст ки ҳамин ду психология ба якдигар бисёр тавъам омад истоданд. дар ҳақиқат агар вақте мо таҳлил карда мебуроем, худи ҳамун масалан нолидане ки мардум меноланд, ман бечора, ман камбизоатам, ман камбағалам, кимчи яъне ҳамун психологияи камбағалӣ дар шуури мардум аст, дар зиндагишон не. ман гадонестум ака чодако ман суврака дестам ки илтимос бибинед ки масалан аз ҷониби баъзе блогерҳо масалан нафаронеро ҳамчун камбизоат, нотавон, заиф, бемор нишон метиҳанд, гӯё ки онҳо аз ягон имтиёзи давлатӣ бархурдор нестанд. харак мо дамроӣ кунем, бачаҷо немият чиза ки ба мазза бихӯрем, мо авранги шумо. моаш сифи як будам, очамон сифи шаш идам, атамон. боиси таассуф аст ки вақтҳои ахир ба таблиғи гадоӣ ва талбандагӣ сарояндагону санъаткорон низ даст зада истоданд. ман ҳамин ҳофизӣ мекунам рости ҳамин адда киса сиёнка кардем ҳам хеле дар ҳамин моҳи шарафи рамазон барои савобаш гуфта ки ҳам хеле бисёр занго шидеста чанд ҷо рафтаестам, хай ҳамин не нагуфтест. кори ман мекунам аз бари алло мекунам. ҳар видеое ки ман худам бародарон медонем ки ман суруд мехонам, мепартом айму видеое ки ман мақсад суруде ки ман мепартом айму сумеша, ман ҳамун суми худам басма. эҳтимол меравад ки бештари ин намоишҳои талбандагӣ ё оҷизӣ ё маъюбӣ ё муҳтоҷӣ саҳнасозӣ шуда бошанд ва воқеан ин рафтор, ин намоишномаҳо, ин филмсозиҳо гувоҳӣ аз он медиҳанд ки қобили эътимод нестанд. чунки вақте аз бемор ҳарф мезананд, дар он ҷо табиб нест, ё ин ки намояндагони маҳал дар он ҷо вуҷуд надоранд, ё ин ки як тарафро навор мегиранд ва тарафи муқобилро истисно мекунанд. ва ҳолати дигар чи аст? ҳолати дигар ин аст ки баъзе мутаассифона блогерҳои мо мекобанд зиндагие, масалан як намедонам, як нафаре ки хонаи кулбаи бисёр фақирона дорад, як нафаре ки кӯдакҳои бепадар дорад, ятимонда дорад, ё кӯдакҳое ки аз дигар нафар мондану бесаробон монданд, меёбанд истифода мебаранд барои ба даст овардани маблағ. салому алайкум бародаро. хонаи модари Зарина омадем ба хабаргирия шуд. инҷое ки модари Зарина зиндагӣ мекунад. кухне дарошо мебинем. дари пирош. амиан бо ахтонест иҷора.
خیلی اکا زنگ گفتن که بیا ما را سیانکا کرد خونه میگه خیلی در حالت بعدابون روسی آواری نیستودگی های با همه هم ایخچون نبوده میگه بارون میزنه نه سهر کتی بارون زده میگه او توی خونه میدرویه. قسمت زیادش هم میدونم که علاقه رفته در خانه های چپگردان زندگی کرده پس اون بلاگرها را دعوت میکنن که بیاین ما مبلغ کنیم فلان بیمدان. مردم مثلا همین خوی مثلا طلبندگی و خوی گدایی ما خودمون می‌آموزیم. ما باید خیلی شما جدی گفتید باید این چیز از بین برده شاید که باعث شرمساری مردم است. блогероне ки ба таблиғи гадоӣ машғуланд ва худашонро ва бинандагонро қонеъ месозанд ки онҳо ба хайр кардани бечорагону муҳтоҷон ва маъюбон машғул ҳастанд фақат ва фақат мардумро бовар кунонда намешаванд ки онҳо барои аллоҳ дар роҳи аллоҳ фақат хайр мекунанд ва аз ин хайри кардаашон як дирам ҳам намегиранд. ҳар кори ма мекунам аз барои аллоҳ мекунам. хайр мекунане ки шахсан ягон каси минамада нафта ки акама не 1000 рубла биги 2000 рубла биги ягон корта пеш бар ки там раҳпулӣ мекунӣ фалон ҷо сиён камера дӯстони азиз. ман як чиза мекунам барои чӣ мекунам ки барои мисол шумо подписчикои ман шумо бародарои ман як чиза фаромӯш кардан дар кор нест. ҳамин одаме ки худаш гапа сар мекунад ки ман дар роҳи аллоҳ ҳамина холисалиллоҳ мекунаму аз ин ман ягон маблағ ба даст намебиёрам аллакай худи ҳамин ишораи он аст ки вай аз ин манфиат дорад. шахсое ки менависанд ки ман ҳаққиам хеле инсонро камера мекунам ҳаққашро мехӯрам ай худо бутарси ман ҳаққи ҳеҷ каса нахӯрдам то ҳамин рӯза ва намехӯрам бародар кадомиро ман камера кардагиам зам бизанем бипурсем ки ман ҳаққи ҳамин инсонро хӯрдам ягон таш омада як сумрои кардагӣ нест ки ака ту барномаи ғарибора сиён камера ини маҳтуда туҳфа ба номи худо қасам беғаз замин ягон кас манда пул рӯй накарда ки бигӯяд туда туҳфа дӯстони азиз барои азиз барои мақсад як одамо мегӯянд шумо ҳаққи ёро мехӯред ягон мақсад ҳастанд одамое ки шумо мегӯяд ҳаққи ёр ба худо қасам мо ин навора карданӣ набудем бародарои азиз хайми модарон гиря кард дигар надонистем хумра қабида натонистем омада ба навор гирифтем худи ҳамин дар психология як чизи аҷоиб аст мегӯяд ки ҳамин зершуур доим одама мефурӯшад яъне ҳамин як сухане ҳаст ки худаш ба кадом мақсад гуфтани ҳаминро дур гумон мекунад ки ҳамин сухана ман мегӯям ба хотири бовар кунондани мардум лекин дар асл ин чӣ мегӯянд як дар психология як вай ҳаст механизми муҳофизатӣ ӯ бо ҳамин худашро муҳофизат карда истодааст ба забон овардани ҳамин гап худаш бедор шудани механизми муҳофизат яъне худашро ҳимоя карда истодааст аз нобоварии мардум чунки худи ҳамин бозор ин бозор аст бозор як хусусият дорад пеш аз ҳама боварии мизоҷа ба даст овардан дар кор то ки вай мизоҷ барои мо боз мизоҷҳои дигарро биёрад ва он мизоҷ барои мо мизоҷи доимӣ шавад яъне мо агар имрӯз як гирифтем пагаҳ 10 бигирем рӯзи дигарша 100 бигирем ва ҳамин психологияро онҳо бисёр хуб истифода мебаранд мо бародарое ки ба хотири аллоҳ мебироянд зубор мекушанд ва кӯмак мекунанд мардуми хайрхоҳ бас кардиям бовар куния яъне худи ҳамин бинед челе кардем ба забон овардан ҳамин гап аллакай худаш шаҳодати он аст ки ӯ манфиатхоҳ аст ва ҳолати дигар аст ки ягон нафар беманфиат кор намекунад барои ба навор гирифтани як чиз ва ба ютуб мондан чӣ қадар маблағ сарф мешавад чӣ қадар вақт сарф мешавад як чиз ёд ҳамин одам агар манфиат набинад вай фаъолият мекунад албатта не ин як роҳе аст ки аз ҳисоби чӣ мегӯянд аз ҳисоби бадбахтии дигарон худа хушбахт карданд агар ба наворҳои блогерони хайрхоҳ таваҷҷӯҳ намоед мебинед ки дар навор онҳо як кортро мегузоранд корти бонкиро аммо дар экран бошад кортҳои дигар низ пайдо мешавад ё ин ки бинандаро хайркунандаро бовар кунонда намешаванд ки корте ки онҳо дар экран мегузоранд корти боваринок аст ё кортҳоеро мегузоранд ки ба худи он бемор ё маъюб тааллуқ надорад гӯё нафаре ба онҳо тӯҳфа карда бошад ва бинандаро бовар кунонда намешаванд ки ба ин корт маблағ гузаронанд чунки корти боваринок аст ва инчунин
маъюбон ё нафароне ки бесоҳиб ҳастанд ба гуфти блогерон ё маъюбон ё ятимон ки имкони кор гирифтан надоранд корти худашонро мегузоранд ва дигаронро бовар кунонда мешаванд ки ба ин кор маблағ гузаронанд. карта доред апа? биё картатон атем. хай нами ҳамош душанбесити рости нами хай душанбесити буда ина картошон ба кадом рақамо кати пайваз кардагӣ? 915 ба ҳамин рақамо пайваз бидай душанбе сити. агар шумо дар ҳамин супербанки бародари азизи мо нами супербанк алакаи бародари мо надора як бародари дигар ба ҳамин туҳфа карда шидагиай метавонад ки ҳамин пулу маблағи шумо аз ҳамин корт синимат кунад ҳамин бародари азиз. ин на ба ма тааллуқ дорад, на ба модар тааллуқ дорад, на ба падар. муттаҳали моҳи шарифи рамазона касе ки мисол метавонад кайна мо ҳам келем ҳатан 5 та фарзандам ҳам гирам иҷора шудагиам ҳаҷ кӯмак кардани бошам рамазон дасти шаб роз кам мисол мо да ёрдам кунам хай худованд бо метяша ман давлат шабон да ҷуда мекунам мисол хайм масалан як ҷавонмард як писари маҷрӯҳашро як писари ноқисулақлашро мегузораду кӯмак кунед. ӯ ҷавонмард фарзандата тавбат кун, пулата ёб, дар ҷанг қарор надорӣ, рав кор кун, ба 100 ҷо навис, қонунӣ кун, на талб. Thank you.